дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода оид ба баргузории рӯзҳои мақомот дар ҷамъияти деҳотӣ ба номи Ҷӯра Раҳмонов ҳафтаи равон рӯзҳои мақомот бо фарогирии кормандони корхонаву ташкилот, фаъолони деҳот ва сокинони маҳаллӣ роҳандозӣ карда шуд. зимни баргузории рӯзҳои мақомот ки ин иқдом аз ҷониби роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ баҳри вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ дар маҳал равона гардааст, дар тамоми деҳаву маҳаллаҳои шаҳр бо сокинон вохӯриву мулоқотҳо доир карда шуда тариқи нақлиётҳои таблиғотӣ дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба саҳми сокинони деҳот расонида шуд. дар ин баробар ҳадафи асосӣ аз баргузор намудани рӯзҳои мақомот ин аёдоти пирону барҷомондагон дасти кӯмак дароз кардан ба табақаи ниёзманди ҷомеа, расонидани кӯмаки тиббии ройгон ба тамоми сокинон ва ободу зебо гардонидани деҳаҳо мебошад. имрӯз сокинони фаъоли деҳаи Тоиб Тойчиеви ҷамъияти деҳотӣ ба номи Ҷӯра Раҳмонов дар ҳамбастагӣ бо аъзоёни гурӯҳи кории вобаста гардида дар пайравӣ ба сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат ба чанде аз оилаҳои камбизоат кӯмаки моддӣ аз қабили орд, равған, шакар, тухм ва дигар маҳсулотҳои ниёзи аввалро расониданд ки ин боиси хурсандии сокинони маҳаллӣ гардид. дар асоси дастуру супоришҳои асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ки дар паёмашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар асоси амри раиси шаҳри Турсунзода ки рӯзҳои мақомот баргузор гашта истодааст, ман имрӯз гурӯҳи кориҳо дар ҷамъияти деҳоти ба номи Ҷӯра Раҳмонов дар ҳар як деҳаҳо имрӯз анамин рӯзҳои мақомот баргузор гашта истодааст. имрӯз ин иқдома мардуми анамин деҳа ба хубӣ пазируфта истодааст. шахсан мо дидан намудан аз оилаҳои камбизоат, шахсони мӯътабар, маъюбони гурӯҳҳо ва барҷомондагон дидан карда истодем. ман имрӯз дар асоси дастури супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва фаъолони анамин деҳаи Тоиб Тӯйчиев ба ашхоси ниёзманд, шахсони мӯътабар кӯмакҳо расонда истоданд. бояд тазаккур дод ки давоми солҳои охир бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода рӯзҳои мақомот дар тамоми ҷамъиятҳои деҳот роҳандозӣ карда мешавад. дар ин баробар дар дигар деҳаҳои ҷамъияти деҳотӣ ба номи Ҷӯра Раҳмонов низ сокинон аз субҳи барвақт ба ҳашари дастаҷамъӣ баромада роҳҳои нақлиётгарди байни деҳавӣ, шафати роҳҳо ва кӯчаҳоро аз партовҳо тоза намуданд. ҳамзамон барои равои мусоиди нақлиётҳо дар фасли сармо ва ҳангоми боришоти барфу борон роҳҳои байни деҳавӣ қисман сангфарш карда шуд. имрӯз дар деҳаи ҷамъияти Ҷӯра Раҳмон бобо Ниёзтошев имрӯз рӯзи ҳашар эълон карданд. шукронаи худо ки ҳамин хел ободиё шуда истааст. ана пешвақт ана бисёр чиқириё бисёр буданд. ҳозир бо ҳамин ташаббуси халқати раиси маҳалламон мардум мана чиқири дида истед ки ободиро ба пеш бурда истодем. мо шукрона мекунем ки чунин пешвои миллат дорем. ана ободиро ба пеш бурда истодем. ана имрӯз чиқири бошад ҳашармон бисёр хуб рафта истодааст. мардуми деҳаи Долонсой, раиси маҳалламон ва муовиношон, имомхатиби маҳалла, ҳама халқати баромада ҳашара бурда истодем. ана насиб бошад имсол ҳаракат дорем ки маслиҳат кардем хати мардум бо асфалпӯш карданием ки мардум дар хеле осон шаванд. дар ин замина сокинони маҳаллӣ аз ин ташаббусҳои нек ва хайрхоҳонаи роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ рӯҳу илҳоми тоза гирифта иқдом рӯи даст гирифтанд ки бо даст додани имконият роҳҳои нақлиётгарди байни деҳавиро мунфарш менамоянд. тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода рӯзҳои мақомот ҳар ҳафта дар дигар ҷамъиятҳои деҳот низ роҳандозӣ карда мешавад.